لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро аз ҳамин хӯрок тайёр кардан сар мекунем. Тамошобинони азиз, дар ин хӯроки мо ана ҳамин маҳсулото мерад: кабачки, тухм, орд, намак, зелин, баъдан дар роған мепазем. Тамошобинони азиз, ман кабачкиро шуштум, тоза кардам, пӯстшон кардам, баъдан айтёрка буровардум шона, камтар намак кардаму хушрӯ аралаш кардам. ба дастмон камтар хемеҷиқем, чият ки пӯшида обош рава. обуш бисёр боша, вақти пухтанда нағз намепаза обдор. тамошобинони азиз, ҳама маҳсулотро андохтем, ҳамаша хушрӯ карда аралаш мекунем. баъдан роғана мемонем камтар гарм мешаю, пухтана сар мекунем. дӯстони азиз, влога то охиша тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. тамошобинони азиз, хӯроки мо тайёр шуд. ана ҳамин хел омадак. камтар помидор, бодиринги салени реза мекунем, ана хел фасониш мекунем, бигем камтар зелин монда. ба мо иштиёи таом, кадоми хурдеса ба ваё ҳам иштиёи таом. дӯстони азиз, дӯстони азиз, ҳозир тайёр мекунем юпи. ман оба мондум ҷӯшид, хина кшидак. ҳозир мегирем, тайёрш мекунем. гӯдакитона дар ёд биёред. тамошобинони азиз, кадоме ки дар гӯдакиш юпи хӯрда буд, юпиро ёки нағз медид, комментарияда нависед. юпи дар москварам буда дидем, гуфтем кани як бор гирем тайёр кунем, ку ранги ҳамун юпиёи тоҷикистон боша. тоҷикистонда чӣ хел буд, вақте кӯдак будем, очамшон пул медодан, медавидем дар юпи мехаридему, банкада тайёр мекардем. дар ёди касе боша агар? тоҷикистонда бисёр будам юпи ҳам солое ки мо кӯдак будем бигем. тамошобинони азиз, тайёр шуд юпи мо. камтарак дурушта ях андохтем ки хинакак шавад. дӯстони азиз, ана ин навора ай тоҷикистон ба ма рароӣ карданд. дар тоҷикистон пахтачинӣ сар шуда. тамошобинони азиз, якумчина ки пахтачиниро дӯст медорад. дӯстони азиз, ки дӯст намедора, бад мебина бигем пахта чиндана. ма дар ҳаётим як бор пахтачинӣ рафтагим. тамошобинони азиз, то абета 18 кило чиндум. омадам ай пахтачинӣ, ма гуфтум дига ҳаётан пахтачинӣ намерам. гуфтан чида ки? ма гуфтум охи ҳама мечинан ку тез пешошон фартукошон пур меша. ай ма аҳне ки пур шава, бо ҳамуи қак буд 18 кило буромадак. надидум саҳар қати рафта чинда будем, вазбин буд пахтачун барои ҳавай ба фикрам. инамихе дӯстони азиз, хай влога то охиша тамошо кунену дастгирия фаромӯш накунед. меҳмононе ки нав ба канали мо омаден, хуш омаден. аз ҳамагитон миннатдорум. раҳмат барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастен ки канали мо пеш мерад. подписчикони азиз, тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳамаҷо ба охир мерасонем. хайр дар паноҳи худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеоҳои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.